Ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, айни ҳол мо қарор дорем дар шаҳри Кӯлоб. Ана бардоро ҷои аниқи мо мақсад тангинои дида мешнемием. Ана исе раҳи Шуробод мешава бардоро сини Помир ай тахтабаз болотар. Анае бошад заправкаи акаи Маҳмад Сидиқ. Рӯпарои заправкаи Ҳамдаим. Бардоро хонае ки ман имрӯз пешкашмо мегардонам данаи тарафай. Бардоро чӣ хел ки диден, унаму лави раҳ ҳастая, инаи хонаи акамон насиб боша. Бардоро мо ворид мешин дар ини хона. Дӯстон, ҳамин ҳавлияй мақсад 4 сотиқи замин дорад. Иҷода акамон худаш дав дуртара кор мекунад. Яъне ана иҷа боша бардоро мақсад мешава метавонед ки иҷара анҷемхонаам бошада. Анҷемхонаам карда мешава иҷода. Ҳоли хонааш хубай бардоро тамошо кунем. Мақсад ҳамин каналда касе ки нав омаге ҳатман обуна шем бардоро. Иҷода метавонед ки ҳаммом кунен бардоро. Мешава ки душавой. Иҷа хай ҳоҷатхонаи бардоро. Иҷа ҳоҷатхона. ҳавли шахтон чӣ хел ки дидесен 4 тарафш маҳкам кардагӣ, хонаи хуб. Хона яъне ки замонавӣ. Анаи бучка бардоро айхидаш неста, яъне ки и бучкара мегира акамон. ҳавли намихел якта дарахтаи дамобайн. Бардорои азиз, ана иҷа газхонае насиб боша. Иҷа газхона. Намихел мо ҳозир вориди хона мешем. Дӯстон, мо вориди хона мешем, насиб боша. Бисмиллаҳир-роҳмонир-роҳим. Ана дар ростаки бардоро меҳмонхонае. Ана иҷа боша хонаи мештани, яъне иҷа хонаи кӯдакое. Дута кат дора бардоро, и болода ҳаммомай. Замистоне, яъне ки қуллаи ахтон мефаҳмеира. И тарафтам кат аста бардоро. Хонаи хуб. Ман фикр мекунам ки ҳолати худашта сесенхашта арзандае хона 100%. Ана инаи лиюстироша. Ина бинен. Сараввал мо ворид мешем дар ини хона. Дар ини хона анаи хонаи мештанӣ. Чӣ хел ки хитон дидесем бардоро. Инами хонаи мештанӣ. Кондисионер дора. Акамон диванша хай намегира, ами қӯлнома мегирам мегане ки қӯлнои ки мешинем мегирам мега барои. Дӯстон, чӣ хел ки дар ҳамин хона дидесен парда ҳаст. Диван, кондисионер ё места. Фақат ки ами қӯлнома мегирам мега акамон. Аки насиб боша хонаи дигар мерем. Мегзарем ба хонаи меҳмонхона. И хона 6 ба 3. Анаи хона боша хонаи меҳмонхона 7 ба 3 бардоро. Ина мехел. ҳолати хонара бинай хитон састаянша фақат баҳо битен дӯстон. Ина. Аки насиб боша вориди хонаи кӯдакон. кӯдакои майда иҷода бозӣ мекунанд. И хона 4 ба 3.5. Ина. Хона 4 ба 3.5. И ҷевона места мегира. Мақсад намегиримаш. Намарҳамат касе ки маъқул боша шаҳри Кӯлоб каси омаданияй. Ака нархи хонара чанд мегӯхадад ака бадани худат? 450 қабул мешавад то 420. Тамом. Нархи хонара акамон 450,000 сомонӣ. Агар конкретни харидор боша, яъне ки аз номи канали мо омада хонара бибина, агар бо насиб боша шумода арзон мекунам мета. Ин намихел ҳолат, намихел састаяни хона. Бардоро дар охир насиб боша шумода ишон метам. Иҷа ҳаммомай. Набине? Ҳаммома михел. Иш термексай. Ови гарм, ови хунак. Мақсад дар замистон азоб намекаше насиб боша. Кафелчиндагии ҳаммом намихел ҳолат, намихел састаяни насиб боша. چهار ساتیق زمین گفتی اکا؟ 4 ساتیق زمین. دوستان در اینجا باز یک تایگه خونه‌چه هسته برای زمستان. خونه مایدک. کانالیزاسیا داره خای. کانالیزاسیا بیرون. این خونه‌چه خردکه. در زمستان می‌دروی گرمه که بردارو. اینا میخیل پیچکم زایگه.
медрои фақат зиндагӣ мекунӣ. дӯстон, расидем ба анҷоми барномамон. Яъне ки касе ки ҳамин каналда нав омад боша, меҳмон боша, агар ҳатман подписатсия кунед бардро. Яъне ки дар охир гуфтани ма чие? Агар ки шумо ҳам дошта бошед хона ёки мошин ёки замин чизе ки ҳаст, метавонед ки ба ма муроҷиат кунед. Мисли ҳамин инсонон дар куша мерам, навор мекунам хонаи шуморо, пешкаши бинандагон мегардонам. Касе конкретни харидорай, ҳатман акада занг бизанед, номероша мемонатон, нархи хонара айдани акахтон шинавиден. 450 000 нархи хона, боз ҳатман муомилаш аз номи канали мо.